Салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз. Ҳама каса хуш омадед ба канали Олмонии Сода. Инак имрӯз мехоҳам барои шумо каме маълумот оиди гуфтани соат дар забони олмонӣ ҳарф занам. Инак дар забони олмонӣ барои пурсидани соат мо «Wie spät ist es?» гуфта истифода мебарем ё ки «Wie viel Uhr ist es?» Инак барои тарзи намуди соатро гуфтан дар забони олмонӣ якчанд намуди гуфтори соат аст. Яъне доранд онҳо офитсиел ва доранд унофитсиел, яъне умгангшпрахлих, яъне тарзи расмии гуфтани соат ва ғайрирасмӣ, ки дар кӯчаву хиёбонҳо онро истифода мебаранд. Яъне кадоми аз инҳоро мо истифода барем, ҳамаи ин гӯиши соатҳо туғрӣ ҳисоб мехӯрад. Ва бо шумо инак имрӯз ҳамин ду намуди гуфтани соатро хоҳем маълумот дод. Соат дар забони олмонӣ бе пешоянди нах ва фор ифода меёбад. Нах яъне гузаштанро мефаҳмонад. Чӣ гунае ки мегӯем дар забони олмонӣ соат аз 2:10 гузашт, соат аз 2:15 гузашт, ё ин ки соат аз 2:20 гузашт, аз 2:30 гузашт, яъне гузаштанро бо нах ифода мекунем. Ва баъд аз 30 дақиқа ин тараф шудан аслан бо фор, бо пешоянди фор ифода мекунанд. Яъне фор ин монданро нишон медиҳад. Яъне 20 дақиқаи дигар то 5 монд, 15 дақиқаи дигар то 5 монд. Яъне ба забони тоҷикӣ онро ба монанди такам мегӯем. Ба монанди 15 такам, 10 такам, мисол 15 такам 5, 10 такам 5, 20 такам 5. Яъне ҳамин такаме ки дар забони тоҷикӣ ифода мешавад, ба забони олмонӣ фор мегӯем онҳоро. Инак мегузарем барои фаҳмондани соат. Барои соатро гуфтан бо забони олмонӣ аввал дақиқа ва баъдан соат гуфта мешавад. Мисол аз 2:05 гузашт. Яъне аввал мо бояд дақиқаро гӯем. Es ist 5, яъне гузашт. Es ist 5 nach 2. Ё ин ки метавонем гӯем ки es ist 5 Minuten nach 2. Яъне соат аз 2:05 гузашт. Ҳамин пешоянди нах, яъне ба мо ҳамин гузаштанро нишон медиҳад. Ё ки 2:10 бошад, аз 2:10 гузашт, бо аввал минутро мегӯем, яъне дақиқаро мегӯем. Es ist 10 nach 2. Мисоли навбатиро менигарем. Аз 3:15 гузашт. Яъне ба забони олмонӣ мегӯем ки es ist 15 Minuten nach 3. Ё ки es ist 15 nach 3. Инчунин барои ба забони олмонӣ 15 ё 45ро гуфтан, онҳо бисёртар фиртелро истифода мебаранд, ки 4:1 ҳисоб мехӯрад. Яъне аз 3:15 бошад, мо метавонем гӯем ки es ist 15 nach 3, ё ин ки метавонем гӯем ки ба ҷои 15 мо фиртелро истифода барем, яъне 1:4 гузашт. Es ist Viertel nach 3. Инчунин мисоли навбатӣ 3:20. Es ist 20 Minuten nach 3. Ё ин ки 3:25 метавонем гуфта es ist 25 Minuten nach 3. Ё ин ки бод як тарзи дигари гуфтанаш аст, метавонем гӯем ки яъне 5 дақиқа то ними 4 мондааст. Яъне es ist 5 Minuten vor halb 4. Яъне 5 дақиқа то ними 4 мегӯем ин соатро. Ё ки тарзи осонаш es ist 25 Minuten nach 3. Агар 3:30 бошад, мо он ҳолат метавонем гӯем ки es ist 30 Minuten nach 3. яъне аз 3:30 гузашт, ё ин ки тарзи осонтараш es ist halb 4. Halb гуфта яъне нимро мегӯянд. Es ist halb 4, яъне соат ними 4 аст. яъне аз 30 дақиқа ин тараф ақраба гузарад, аслан бояд пешоянди форро истифода барем, яъне такам мондан.
4:35 бошад, яъне нигоҳ мекунем ба тоҷикӣ мо онро 25 кам 5 мегӯем, яъне 25 дақиқа то 5 мондааст. Яъне ба забони олмонӣ ҳамун 25 камро es ist 25 Minuten vor 5, яъне 25 дақиқа то 5 мондааст, 25 кам аст. ё ин ки инчунин бо метавонем гӯем ки 5 дақиқа аз ними 5 гузаштааст. Яъне es ist 5 Minuten nach halb 5, яъне аз ними 5 дақиқа гузаштааст. 4:40 бошад, инчунин метавонем гуфта, яъне 20 кам 5, es ist 20 Minuten vor 5, ё ин ки 10 дақиқа аз ними 5 гузашт, es ist 10 Minuten nach halb 5. 4:45 бошад, инчунин метавонем гуфта 15 кам 5, яъне es ist 15 Minuten vor 5, ё ин ки фиртелро истифода мебарем, яъне 4:1. гуфтем ки дар 15 ва 45 мо метавонем фиртелро истифода барем, яъне es ist Viertel vor 5. ҳангоми 15 будан фиртел нах мегуфтем, вақти 45 шавад фиртел vor, яъне es ist Viertel vor 5, яъне 1:4 то 5 мондааст. ва инак соат 5 бошад, агар мо аллакай мегӯем es ist 5 Uhr, ё ки es ist Punkt 5, яъне аниқ соат 5:00 аст. Ин буд тарзи яъне кӯчагӣ, тарзи умгангссprachlich ва тарзи дуюмашро имрӯз ба шумо мефаҳмонам, яъне тарзи расмиашро, ки аз ҳама осонтар ҳисоб мехӯрад. Инак рафтем. Соат аз 2:05 гузашта бошад, аввал соатро мегӯем, баъд дақиқаро. Es ist 2:05. аз 2:10 бошад, es ist 2:10. аз 3:15 бошад, es ist 3:15. аз 3:20 бошад, es ist 3:20. аз 3:25 бошад, es ist 3:25. ё ин ки 3:30 бошад, яъне ними 4, es ist 3:30. 4:35, es ist 4:35. ё 4:40, es ist 4:40. ё 4:45, es ist 4:45 und es ist 5 Uhr. умедворам имрӯза мавзӯъ ба шумо фаҳмо буд. хонавободу тансиҳат бошед. Tschüss.